Алейкум, бардоро. iPhone 15 телефон сарсаниш бениҳоят навай. iPhone 15 ден сурат севгаздак дора, бардоро. Хушрӯ, агар мара гӯш кунед, магазини мо шаҳри Бохтар дай, бозори Фарғон, дукони 84. Бардоро, нигоҳ кунед: шаҳри Бохтар, бозори Фарғон, дукони 84, 1814, бардоро, 84 ден. iPhone 15, iPhone 14, iPhone 16, iPhone 13 Pro, iPhone 14, iPhone 13, iPhone XR, любой модел телефону, бардоро, ҳастад. Ден неми сурат севгаздагиро ден, ҳамаш якним ҳазор. Любой расцветкоша дорум, бардоро. На ё ҳамаш оригинал, бардоро. На бо S24 Ultra дорум, S23 Ultra, S22, S25, S24, S23, Honor, Tecno, любой модел телефон ҳаст. Планшетҳои пачка пачка овардагем. Лайкҳоро бизанед. Кадомтон, бардоро, планшет дар кора барои кӯдакотон? 450 сума дорум, 650 сума дорум. Қатиш, бардоро, соат дора, мошинча дора, вертолётча дора. Ина 450 сума, 650 сума. Ина, бардоро, шаҳри Бохтар, бозори Фарғон, дукони 84. Ина, бардоро, бин, марҳама, любой модел телефона дорум. Алиши ҳам боша, айпеш гап мезанем.